тамошобинони азиз бисёр пурсидан ки ҳозирам аксияи палитоҳо ҳастай. ҳо духтарако ҳаст, биёен нигоҳ кунед. Инам палитоҳо 400 сомонӣ шидаган. Нигоҳ кунед чанд намудаш ҳастай. Кадомаша ки гирен 400 сомон. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, 12 дарвоза. Духтаро магазини 61 ина магазин Ламираш 61 магазин. Ира бинен чихо хушрӯ. Ҳамаи ҳамино аксия дафтидаган 400 сомон. Беҳад фасонан. Мана ишаишда хушрӯ, ишаишда хушрӯ модели кош ай ҷои бот. Ина болода биненда чихелай. Мана 400 сомон. Дабораи размеро бо метонен ки биён ай пеш бинен. Доставка доран, рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен. Доставкара мефаҳмонанд туна. Аксияи калон рафтаистай. Духтарако нигоҳ кунен, инаи палтоо аксия дафтидаган 800 сомон дар магазини Ламираш. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор 12 дарвоза. Мана 61 магазин. Марамат биёен ай пеш бо бинен. Ози ма дига цветошам шумода нишон метиҳам. 800 сомонӣ. Ай инами сафед сар карда? Аямиш? Анами сафед сар карда. То охира нигоҳ кунен. Беҳад расветкои хушрӯ дора. Ҳамаш 800 сомонӣ. Ина ҳами 800 ай? Вай қа хушрӯи духтаро аксияи калон рафтаистай. Успед кунен, рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Бо бинависен шона ҳамроҳи хичон ҳам суҳбат шавен. Материалошда гап нест. Мана ҳамаи цветош фасонна. Сиёшам ҳаст, инаи бежвишам ҳаст, коричневишам ҳаст. Хулас чи цвете дар курайтуна 800 сомон. Размерош ҳамаш ҳаст. Духтаракои хушрӯ, касе ки палтогир буд, марҳамат ҳатман магазини Ламираш биёен. Нигоҳ кунен, беҳад палтои хушрӯ моделои фасонаш омадага. И брендои нағзаш ино мехдорош кадомаш остинаш мех дорад 2500 сомон. Ина нигоҳ кунен чанд намудай. Кадомаш ки остинаш мех надорад 2000 сомон. Марҳамат биёен иҷара моделора бинен чихо бисёрай. Бозори Корвон иҷа тарафи Тило бозор 12 дарвоза 61 магазин. Магазини Ламираш. Барои маълумоти бештар бо хучонда муроҷиат кунен. Ина намуда 2000 бемех. Намиёд 2000. Ҳамира бо қади калташ 1500 мешава. Кадомаш ки инам хеле нигин дора, мех дора, ино 2500. Мана нигоҳ кунен. Ҳамино қади калташ чандай мехдорош? Мехдорош қади калташ 2000. Хулас бинависен духтаро. Бо апеш биёен, пушен, бинен. Агар омада натонен, доставкатон мекунанд. Ана баъд як модели дига ҳаст. Нигоҳ кунен да духтаро. Чихе палтои хушрӯ. И чанд пулай? Ана и 900 сомон. Аи расветка ҳастай? Ози ма дига цветошам нишон метиҳам. Бинен да ҳамиёя я? Мана 900 сомонӣ. Иам хушрӯ будая. Шӯбои ғавси фасон. Ози ҳама исол шӯба гирифтаистай. Зимистон хунак миёя чи? Духтаро нигоҳ кунен, қадошон 120 дарози хушрӯ. Размеро то чандай? Ва духтаро IL то 8 иксела буда. И то 100 чанд кило одамда мешава размер. Марамат биёед занҳои азиз. Чанд намудуш ҳастай? Мана марамат. Норкви шӯбо арзон шид. Духтарако марамат нигоҳ кунен, қадои 110-ш 1500 сомон шида. 1500 сомон. Марамат ина каседа дар курай. Ҳатман магазин Ламираш биёен. Иҷа доз дига цветошам ҳастай нишонтон метиҳам. Бинен беҳад интихоб бисёрай. Размерош чихелай? Ина нигоҳ кунен духтаро. Инами қаторак ҳамаш ҳам қадошон 110 1500 шидаган. Норкови шӯбои фасони Туркия на? Пекина? Пекинскиян. Марамат размерошон айами 50 сар када то 60 ҳастай. Мана каседа дар корай духтаро биёен бозори Корвон, тарафи Тило бозор 12 дарвоза 61 магазин. Ряди магазинои калон калон аст ку охири панҷум қатор меша. Охири панҷум қатор. тамошобино королевский мрамори Дубай омада. Я намуд хушрӯи блеск ира бинен. Баъд материалаш медонен сабука ки фасонай блеск шабинен чихо хушрӯ. Нархаш 600 сомон. Оригинал марамат ино 800 буда на ҳози 600 сомонӣ кардиян. Бо касе ки оптови мегира, оптовиш бо арзон мешава. ҳози цветошам нишон метиҳан. Расветкоша биненам хушрӯчаян. Марамат бозори Корвон, тарафи Тило бозор 12 дарвоза 5 қатора охирону 61 магазин. 61 магазин. Ина расветкоша бинен чихе хушрӯ. 600 сомон. Беҳад фасон. Сангчоошон ҳамаш заводской оригинал. Ҳеҷ намешава, намекана. Беҳад мустаҳкам часпидагай хушрӯ. Мана расветкоша бинен блеск шабинен. Нархаш 600 сомон. Касе ки
анами модели новинка гирифтаниай ҳатман биёен ламираж магазин ламираж анами намуд куртои фасона пайдо кунен иҷада инчунин духтаро дигар намуд куртоям ҳастай мана беҳад хушрӯ ино чанд пулия 300 сомон духтаро диден аз инам чанд тарасветкае 300 сомони а инош чи тараф ҳамаш ҳамин нархае 350 инаи 250 сомон духтарако иш чанд иш 300 сомон иёш 250 сомони мана 250 сомон беҳад фасон и чанд пулай 350 сомон қахшруай 350 сомон духтаро болопуша бинен ина 900 сомон хулас чанд намуд куртои фасон доранд норкови шубои фасон духтаро нигоҳ кунен и қадои дароз шая нигоҳ кунен чихе фасон як 20 қадаш остиноша бинен ҳам нигин дора ҳам мех дора беҳад фасон 2500 сомон и ҳаму моделои зуруш хушруш марамат каседа дар корай ҳатман биён ира расветкоша бинен ҳозир хостум шумо дар расветкоша нишон тием бозори корвон аиҷа тарафи тило бозор 12 дарвоза духтарако 61 магазин ламираш мана нигоҳ кунен светошда гап нест беҳад хушрӯай размерош ҳамаш ҳастай духтаро чи дона чи оптом нархи дона шайда 2000 сомон касе ки оптови мегира ин нархҳо ҳамаш бо арзон мешавана мана нигоҳ кунен бовар кунен ҳам расветкои хушрӯ бисёр овардагиан иша бинен бо беҳтарин расветкора метавонен аз магазини ламираш бо нархи дастрас пайдо кунен мана ҳамаи ҳами цветои анами 2500 диден хушругиша хеле гуфтум духтаро омада натонен бинависен хичон даррав доставкатон мекунанд инами цветчам фасона светли бисёриё мехоҳанд марҳамат светлишам омадагай ҳамаи цветош фасонаи духтаро боварӣ дорум ки омаден айпеш мебинен маҳқултон меша ина инош боша чанд сомашай 1500 қадаш 110 ягай қадаш баъд остиношон мех надора ина иш дарозая и чанд пулай и 2000 остиноша бинен мех надора қадаш неки дарозай мана марамат кадом моделе дар корайтона ҳатман анами магазини ламираж биёен интихоба бинен бовар кунен қам интихобшон зиёдай мана иша ишта фасон иша ишта фасон ҳамаш хушрӯ ира бинен духтаро чихе хушрӯай шубачаи новинка омадай мехи писеца беҳад фасон нархаш 1000 сомон ай ҳозир ма дигар цветошам нишонтон метиҳам ина каседа дар корай натуральни тоза каседа дар корай бинависен дарава как доставкатон мекунанд ё ки биёен айпеш биненда чихе хушрӯай бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза духтаро 61 магазини ламираш расветкоша бинен чихе расветкои фасон дора мана ҳамаи ҳамино 1000 сомонӣ наворда хушрӯ надида бошен духтаро бинависен суратошам мепартоянд аз ин дарозшам ҳаста мана 1000 сомон ина биёен ҳамаш хушрӯ ана баъд инаи модел фасонаи духтаро новинка иёра чанди каден 800 сомонӣ марҳамат дида бинен чихе модели фасонаиам биёен ламиражда бовар кунен ай 400 сомон сар карда метавонен ки палто ёбен бо нархҳои дастрас